Акай Мурод! О, Акай Мурод! Бьё? Бьё, Умедҷон, бьё. Ассалому алайкум. Салом алейкум. Сиҳат саломатӣ? Шукронаи Худо раҳмат. Хуш омадӣ. Ич хел хонаҳои моро ёфтӣ? Чанд солҳои дароз ҳаст мо якҷо кор кардем, якдигарро хуб мешиносем. Ха. Гапи гуфтанам нестаю. Хай донистан хуб аст ака. Хуб. Ман маҷбур шудам гӯям ака. Писарат аз ман як туфли қарз гирифта буд. Гуфт ки пулашро як ҳафта пас меорам. Аллакай 2 ҳафта гузаштааст. То ҳол наовардааст. Туфли? Ҳа, бале. Эҳсон? Эҳсон! Ҳол авай падар. Ту аз акаи Умедат туфли гирифтӣ? Бале, гирифтам. Ака, ман ба шумо чӣ гуфтам? Нагуфтам ки ба падарам нагӯед. Ман худам меорам. Туфли дар куҷост? Дар хона. Рав гирифта биёр. Майлаш. марҳамат падар. Ман ба ту як ҳафта пеш туфли нагирифтам. Ту чӣ кор мекунӣ? Акай Мурод, ин барои ҳозир исто. Инро барои кӣ гирифтӣ? Ой, дар пои ту калон аст. Барои кӣ гирифтӣ? Падар, ту ҳама чизро барои мо муҳайё мекунӣ. пули ёфтагиатро ба мо сарф мекунӣ. аммо як бор ба пои худат нигоҳ кун. бин ки ҳатто пойафзолат даридагӣ аст. ман барои шумо гирифтам падар. اوه جانی پدر. уф, ман чӣ кор кардам? پدر در کودکی از شوق دل دستی پسر گیرد، با امیدی که در پیری پسر دستی پدر گیرد.